ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. имрӯз 21 декабр аст, рӯзи сешанбе. ба шумо якта гови гусаладори фурӯшӣ будааст. Срочна касоне ки харидор ҳастанд, гови хуб кофтаистанд барои мол кардан. Гусолаш дуюм гусолашай буқача шириш боша ҳозирашта аниқ нест. Гусола нав гусола кардаги аст, шириш аниқ нестай. Неки шири хуб дорад, дар охуршай шириш соҳибиш шири хубишта гаранти дода истай. Ами зависит ай хӯрокаш чанқа бисёр даден, амоқа ширшам мувофиқи ҳамун хӯрокаш метия. Хоб телефономеро дар рӯи экран мешава, метавонед аз WhatsApp имо метавонед промой занг бизанед. Гов қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон уяли. имрӯз рӯзи сешанбе бошад, пага чоршанбе, рӯзи панҷшанбе бозор мебаровардааст. Баъд касоне ки харидор ҳастанд, ами имрӯз пага занг занед, нархҳо туғри биёяд, метавонед ки харидорӣ намоед. Аз канали мо дур нашавед. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед. Чизе ки нафаҳмидем, гуфта нагузаштем, дар комментария бинависед, ҷавоб метиҳем. Саломат бошед.